ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. Айни замон дар Гипразем ва айни Гарадогда қарор дорем. Аз ин тараф худи Гипразем аст. Дар инҷо заправка ва хонаи имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст, дар Пахтакор. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. Дар инҷо бошад сохтмони Академияи нав ва хонаи имрӯзамон дар мана ҳамин кӯча ҷойгир аст. аз ин тараф мо омадем ва дӯстони азиз худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. Ҳавлии фурӯшии имрӯзамон 1.5 сотиқ замин дорад ва 4 дар хона бо масоҳати 145 метри квадратӣ. Набормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо ҳоҷатхона, ошхона, худи бинои истиқоматӣ ва таххонаам дорад. ворид мешавем. дар инҷо чӣ хелек мебинед коридор аст. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳамом, дуюм ҳуҷра. дар дуюм ошона боз ду ҳуҷраи дигар аст. тамошобинони гиромӣ, чӣ хелек мебинед даруни бино таъмир дорад, мехаред, медурену зиндагӣ мекунед. ҳавлӣ бо тамоми чизучорааш фурӯхта мешавад. ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматии якум ошона. дар инҷо бошад ҳамом, ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин мебошад. дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе дохил аст. мебурем ба дуюм ошона. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, балкон, чорум ҳуҷра. ҳавлӣ бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. ва ин охирон ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлӣ боз тақхонаам дорад ва дар берун ошхона ва ҳоҷатхонаам ҳаст. ва инҷо бошад балкон дӯстони азиз. аз пушти ин бино раҳи калон аст. нархи ҳавлӣ 66 000 сомонӣ, $60,000 боз савдо мешавад ва алишам мешавад бо ду хонага аз болош пултиян. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд дӯстони азиз. ва дар ин ҷо тақхона яъне падвал аст. ва дар ин ҷо ошхона. боз қайд мекунем ҳавлӣ бо тамоми чизучорааш фурӯхта мешавад. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.